Ассалому алейкум ва рахматуллахи ва та'ала ва баракату. Ассалому алейкум подписчикони Арху. Ассалому алейкум братва. Ассалому алейкум ба кулли муҳоҷирон, чи дар Россия ҳастем, чи дар Аврупо ҳастем, чи дар Амрико ҳастем, дар ҷое ки набошен, ҳама вақт худованд нигаҳдортон боша. Бародарон хеле ждат кардем, акаҷон кай мебироя видео, кай мебироя. Ози ин видео дуру дарозае, барои чӣ ки хеле ждат карда будем. иншоалло ки тамоми саволои додагитон имрӯз ҷавоб метам, ба ҳамаи саволои додагитон. пеша ин хумонда як матал аст, ку дар тоҷико мега худира гап зан ки бегона битарса. мо аввал ай худиё сар мекунем. худӣ гуфта ҳамон бародарое ки худшона бародар мегиранд, ближи мегиранд, ай ҳаваё сар мекунем. иншоалло баъд ба дигар тамомш мекунем. бародаро кадоме ки дар телеграм ҳастем, дар телеграм биден. ман 8 одама удалит кардам ай группа. сабаби удалит кардани ман дар он аст ки ози ман шуморо мегум, ҳама ҷавобша мегирен. ман группаро кардаги будам ки барои чӣ ки бародаро ҷамъ мешем, дастойни бачаҳо ҷамъ мешем, гапи худмона гап мезанем, на ин ки мисол якдигаримонда газават мекунем. ҳамун газават карданӣ ки боше, номерои телефони ҳамдигаро ба личности газават кунем. охе на ин ки дар группа ин невозможно ягон каса дашном додан, ягон каса ҳақорат кардан, як каса хита ай дигар каса баланд гирифтан. ҳама вақт мегӯй я ман иҷара гузаштагӣ будам, ман уҷара гузаштагӣ будам, ман ин кора кардагӣ будам, ман ӯ кора кардагӣ будам. ҳам хеле гуфта гап задем. бароям шуморо ман удалит кардам. як гапи шайтон ҳастай ку мега никогда не говори я становишься как я. поэтому бародаро, сабаби удалит кардани ман шуморо ай телеграм дар ин ҳамин ҳаст. ман гуфтагӣ будам ки агар ки байни мода дар ҳақиқат пайдо мешавад бародарое ки дастойнианд, гузаштагианд, дастойни бародарое ки ҳастанд дар ҳақиқат айрӯ ва ё дигар касо мисол гап мезананд ки дисциплина гузаштагианд, ози одама ёфтан мушкил шидагия беҳад агар дастойни бародаро. баъд иншоалло ки дар ватсап дабавид мекунам. кине кем ки то ватсапа дабавид кардан мо общаться мекунем, мефаҳмем ҳамдигаримон. ози замоне ҳастай ки одама фаҳмидан ягон мушкилӣ нестай. сабаби удалит кардани ман шуморо телеграм ин ҳамин буд бародаро. ман он бародарое ки як бор удалит кардам ай телеграм ё ки ай ватсап ай дигаро, чӯ ки ман ватсап ва телеграм ҳамчун як бародарои наздик ман шуморо шуморидагӣ будам. вақте ки ман шуморо удалит кардам, дуюм бора дабавид кардан ин невозможно. агар 100 каси дига айрӯи ту гап зана, худ порядочный ҳастӣ, 100 каси дига айрӯи ту ягон гапи мисол гап буга ки бародаракам стоита биё як хатогӣ кард, ҳамин инсона биё дабавидш кун, дальше гап ҳамун гапҳои худмона бизанем, худмонскира. ин уже невозможно. ягон маҳал дабавид намешавам он инсоне ки ман ай телеграм ё ки ай ватсап удалитш кардам. ман шуморо ҳамчун бародар шуморо дабавид кардагиам, ман ҳамчун шуморо наздик дабавид кардагиам. на ин ки шумо мисол гап манда газават кунен ё ки ӯ бародарои дига да газават кунен. ту шиштагӣ за свои грехи ты сидел, брат. поэтому ту дар инҷа байни мо да газават накун. ту на то мисол гап группа да ғалтидагӣ. газавата бигиам телефон да худат ба худ газават кун. ту шиштагӣ барои гуноҳи худат шиштагӣ, барои гуноҳи мо шиштагӣ нестӣ. ин мисол гап дар ҳамаи инсонои дахл дора ки манманӣ мекунанд. ман мисол централ даи хеле одам будам, ман дар валагерои хеле одам будам. агар бихоҳӣ на марҳамат да дигар касо бипурсӣ, зачем меня спрашивать другие люди, когда ты уже сам рассказываешь, кто ты есть по жизни. барои чӣ ман дигар касо бипурсам ки вақте ай мо ҳамин одама чӣ хел судид мекунем, ай поступкаш ҳамин хел аста, ҳамин поступкаи худат худта нишон додастаи ту ки ҳастӣ, ки нестӣ. барои ҳамоқа шуморо удалит кардам. агар ки ту даже в законе бошӣ, я не считаю нужным с тобой общаться. кай вақте ки ту ҳамин байни мо да манманӣ мекунӣ, иҷа да одами бегона нестай, ҳама бародари тоҷиканд, мо тоҷикем. охи ту чӣ хел гузаштӣ, чӣ кор кардӣ, аки мо бояд тура гӯш кунем?
ё ки ту мисол гап пастарат сам мекунӣ ки мо ҳамамон ба гуфтаи ту бикунем, хеле гап намешавад. удалит кардам, не ки номерои телефон ҳастай бародар, номерои телефон ҳастай, марҳамат занг зан, любое время хатиман метавонӣ общаться кунӣ. Общая группа да невозможно общаться кардана. По личности дар худшон занг бизанӣ мумкин, дар группа уже дига ай группа биромадӣ, дига группа намедурӣ ҳеҷ маҳал. Ин як. дуюмаш бародаро, кадоме ки ман дар телеграм гап задам да, дар бораи мисол хатогӣ кардем, ай ма шид, ай тарафи шумо шид, ай гиҷо шид, мисол гап хатогӣ. агар ки ту бачаи порядочный бошӣ, гапа бифаҳмӣ, дар ҳақиқат ту ҳама гуноҳи худта ба гардан бигӣ, ман гуноҳи худро ба гардан мегирам, гап нестай. Дар ҳақиқат мо бахшиш мепурсем, ягон ҷои мушкилӣ чиш нестай. Не кем ки нафаҳмидӣ, не ман иҷода накардам, то мара доказат накунӣ, то мара наказат накунӣ, ман намебурам, намегӯм, панот ба худо ин маҳалда. Он маҳал дуюм бор ман лично қатъи ту общаться намекунам ҳеҷ маҳал. ягон маҳал не по-братски, не ба мисол гап чужое мисол. Ягон хел қатъи ту общаться ман намекунам, ин не считаю нужным. Ай рӯи ту дига агар одам бирояд гап зана ки ҳами хел, ҳамон одам мисол гап бояд дар гапҳои ҳами худа ҷавоб бига, агар битона гуфта марҳамат ҳамон саволро метиҳемаш, ҷавоб гуфта битона қабулш дорем. Не. Ягон инсон қатъи дуюмбора разговор намешавад. дуюмбора бигӯй ки разговор мисол мебарем ҳами гапмона хай хатогӣ хешид намешавад. ҳастай ку мо акн ҳамара мисол наметонем бигӯем ки ҳама ҳами бародарои чанд касе ки ҳастанд дар дуруни мо ҳар намуд инсонҳо медироянд, ба ҳар намуд гап мезананд. барои ҳамоқа ман ҳар як инсона дар равни худаш гап мезанам. ай равни худаш ман худма боло намегирам, ҳеҷ маҳал худма боло ҳам нагирифтам. даже ман ҳамчун ба ёра бародар мегӯям, полисое ки ҳастанд, бародарое ки ҳастанд ай Тоҷикистон. вале мо ки бигӯем ки чӣ бас шумо сурхора бародар мегӣ, ва ё ҳам хел як хел поступкае мекунанд ки як хел братва мисол гап болоай. братва поступка мекуна, худша ба ном братва мегира, мебирояд гапзаниша мебинӣ, не дашнома мебинӣ, тамоми авлод ахорат мекуна. ӯ инсоне ки полисай, ман ментора намегӯм, имина милисиёра мегӯм ки мебирояд ака гуфта чӣ хизмат кунем, ака ягон хизмат бошад тарафи мо ба тарафи бачаҳора бикунем. кадомиша ина любой кас дина ма бигирен, кадоми шумо прафен, мисол кадоми шумо дар ҳақиқат братваен. оли ҷада бисёр кас мегӯяд тани мисол га милисиёра мегирӣ, там уже ана сирхи, там пул додагӣ, там не ҳақиқата гап зан, ҳақиқата бародар. ӯ чизе ки қатъи ма гап мезанем, милисиёра мегӯм, ман ментора намегӯм, милисиёе ки Тоҷикистон ҳастанд, ай Россия ҷое ки занг мезанем гап мезанем, ӯ гап ҳамонҷада мебара. дуюмбора ин афишировать намешавад ягон ҷо. ҳамчун ман увердем ки дар байни мо ҳастем группҳое ки дар телеграм ҳам бошанд, дар ватсап ҳам ман боварӣ дорам ки иё ҳамчун ҳамхел ҳастанд. барои чӣ ки дастоини бародаро медонанд ки қатъи шумо чӣ хел гап зананд. мо инсоноере ки дар ҳақиқат мебирояд сирх гузаштагӣ мега ака ма по жизни сирх гузаштагием, мо уважат мекунем, барои чӣ ки вай худша гап мезанад ки биданша. ӯ инсоное ки худ мега ки мо братваем, баъд охирон мефаҳмиш ки братвай ин хужи ҳамаай, хужи ай сирхам, хужи ай ҳамара пасттарин инсон дар рӯи замин ҳамон одамай. мо ин хел ҳисобаш мекунем. так что бародаро, ман фикр мекунам ки шумо ҷавоби удалит кардани ай телеграммара гирифтем. гап дошта бошен, личкада метавонед занг бизанед, номерои телеграмма дорем. дар ин бора темара киштем. мегзарем дар бораи бародармон, мисол бача ки хубай, акн ҳеҷ маҳал ҳамада хуб шида наметавонӣ. дар бораи усмонҷон дина мисол 2 рӯз қафо ё 3 рӯз қафо маҳкамаш карда буданд. иқа инсонҳо биромадан хирсандӣ карданд ки як бародара мисол маҳкам карданд, як бародар ва иқа бисёр надам 10 рӯз 15 рӯзш метаҳанд, бо ҳуй мешава мебирояд. нахӯ шумо дар ма чӣ гуфтанем, нахӯ шумо дар маҳкам кардани як бародари тоҷик шумо иқа хирсанд бишен. неужели ака чӣ хелеам ки набоша ваям тоҷики худмон аёхи, неужели шумо иқа хирсанд шавем ки як одама маҳкам карданд. шумо бояд ғамгин шавем ки як бародари тоҷика маҳкам карданд. мард маъноку мард агар худша мард ҳисоб мекунад, вай бояд ғамгин шавад, на ин ки хирсанд шавад. ту агар мардак бошӣ, ту як каса бибурор айдурун, любой работягара бибурор, ман намегӯм братвара, намегӯм ки сирхола, намегӯм ки дигар касо, як одами оддира айдурун берун бибурор, вай тура мегӯянд ки мард, на ин ки
шумо мада гап занен, шумо мада повод битен ки ман заявление бинависам. Ҳози ҳами хел мода шидагиар дар Тоҷикистон. Неужели шумо изо накашен ҳам заявление навистан? ҳамон милисоам, ҳамон ментоам ай шумо безоранд, бовар кунед. вақте ки заявление менависем ва ё медонанд ки севон ҳамин рӯз ку барои ва ё заявление нависем, фақат дар бораи авай менависем. шумо уважение надоред дар пеши он милисахона. шумо шинирен барои он милисахона, шумо як шинирен, бовар кунед. ҳамон милисоам медонанд қади ки абшаса кунанд, қади ки абшаса накунанд. шумо гардидса мекунед. як каса заявление нависанд, шумо гардидса мекунед. як каса қабидем биё ин душмани ҳам хеле биё ин ҳами каса ҳама каса ҷамъ мешем мақам. неужели шумо ба ҳами гардидса кунед барои заявление нависанд, шумо гардидса кунед барои ҳамин кор? ин кори мардакӣ нест. бачаҳои ҷавонони ёш кадомет ки ҳастен, агар ки шумо да задиват кард дар свитоятон ягон чи хай бахабениш яда шапалоқш бизанен ё ки ва ё шуморо шапалоқ мезананд ва ё зур бошанд, агар баъд ба ҳамин халос мардак мешин шумо. неужели ки бубарен мисол гар заявление бинависи ба дасти дигар одамо ту ин кора кунӣ бохта мардак ҳисоб кунӣ. ин кори мардакӣ нест. ҳеҷ маҳал шумо худтона мардак гуфта наметонед. ҳамин савола ба худтона битен. мерен дар пеши як милисохона мешинен, то бегар аждад мекунен, заявление мара принимат кун, ман барои як тоҷика заявление навистам. неужели шумо изо накашен? хай ман бидонам ки шумо 70 солаен, 80 солаен, дигар зуртон намераса, дасттон мисол гап дасттона бардошта наметонен, қуввати раҳгардӣ надорен. шумо да положнай барои чӣ ки ва ё помощ мепурсанд. мераванд пеши як бародареш ки ҳаст, дастойни бародарош як падару модаранд, гапша намегиранд. хеши таворо гапша намегиранд. ҳеҷ ка гапша намегиранд. дигар маҷбура ки вай барова милисахона арз кунад ки фалони мара зад, фалони мара угражат кадестай. вай да по жизни положнай. он мусафеда ҳамаи кор положнай. не кем ки ман боварӣ дорам мусафедои калонсол ҳеҷ маҳал ин кора намекунанд. барои чӣ ки ё дидагиянд, ҳамаш дидагӣ омадагӣ гузаштагиянд. ҳамаи кора ҳамин ҷавоно шидестай. чӣ ба шумо ҳамин кора мекунед? неужели шумо ҳамин кори заявление навистен шумо мисол гап ба худтона як ифтихор кунед ки ман заявление навистам гуфта? ё 10 кас 15 каси дигара ҷамъ мекунем, бародаро дар номи фалонӣ биё карочи шумо заявление менависед, шумо як дастгирӣ кунед, мара ҳамон бачара бақапа ман бишилонам, як бало кунам ҳамон бачара бишилонам, тамом дигар. ин ҳами хели одамай. то мардак ки ҳамон бачара бақап бибара яде шапалоқш бизан. ира мардакӣ мегӯянд. ё ки ҳамат ҷамъ шавен, ҳамин заявление нависо ҳамат ҷамъ шавен якҷоя, барои яде шапалоқш бизанен. чем ин кора кардана? ин кори мардӣ нест. неужели шумо ҳамин заявление нависина ба худтона як гардидса кунед ки ман заявление нависаистам? ман фикр мекунам ки бачаҳо акна ҳама да сахт ин да ҳама касатса намекунад. ин дар ҳамаи гапҳои ман ҳама да мисол гап барои ҳама нест. барои мо инсоное ки ҳаст ки фақат ай пушти дигар одамо гап мезананд, фақат ай пушти заявление гап мезананд, фақат ай пушти заявление навистан ман фалонира маҳкам мекунам, ман фалонира маҳкам намекунам. ина барои ин ай. баъд дар бораи спортсменҳо мисол савол доден бачаҳо. спортсмен да ёхи агар ки ба ҳамин мирской жизнь гирем, агар спортсмен гуфта ин воин меган, одами ҷанговар, одами дастойни ҷанговар. ва ё ҷанговар ва ё беғарз ай ҷанг ягон кора наметонанд дигар. ва ё фақат ҳамин коршон ҷангкунӣ. бира як каса бизан ӯ мезана мешикана. мисол ки шумо бифаҳмед каротка када гап задестам шуморо. вай ҳаётша дар дури спортзал, вай одами машқӣ. ҳамин ҳаёти мирской да вай воин, вай ҷанговар. спортсмен гапзан намешава бародаро. спортсмен гапзан намешава. спортсмен гапзан. блогер. шумо ҳамҷа да путатса накунед. оли бисёр касе мегӯянд ки фалони ин қасум дора, вай гапзан. фалони ин қасум дора, вай гапзан. фалони 10 хона дора, 20 хона дора, 30 мошин дора, вай гапзан. вай гапзан нестай, вай коммерсай. вай гапзан шидаам наметона. барои гапзан шидан қатъи дастойни бародаро шидан дар корай, дастойни ҷоҳора гузаштан дар корай. чира сафеда айсиёш ту бояд фарқ кунӣ. ёра мисол гап бан он маҳал ту метавонӣ гап задане ки бигӯӣ ки ака ин хеле ман мезанам шоди турӣ мешава усын, не ту ира меган беспредел. ира ту вақте ки мезанӣ ба задан гап мезанӣ меган беспредела двойной спрос. ира аёдат наброр. спортсмен одами машқӣ, вай кори худша мекунад, одами гапзан гапи худша мекунад. бисёртар оли бо бачаҳои кӯча да сар кардестен гапзанира.
бачаҳои кӯчаи хелан бачаҳои кӯчаву хелан гуфта бисёр гап мезанем, бисёр мо фаҳмидам, бисёр мегӯем, менависем кӯхтонам буда телеграм менависем наркомана таксикомана ҳарчи ана тани бачаҳои кӯчара мегирӣ бародар. агар ту историяи ҳамин бачаҳои кӯчара бифаҳмӣ бародар, ҳеҷ маҳал и гапа намегӯй. тахта бугӯй дастойни инсонӣ, ҳеҷ маҳал и гапа гап намезанӣ ки бачаҳои кӯча ҳам хеле инсонанд. ин ҳамаш айна буданай. бо як бор дига мехоҳам такрор кунам, бачаҳои кӯча ҳамон инсоне ҳастанд ки ё падар доранд ё модараш нест, ё модар дора ё падараш нест, ё ки падару модар доранд ҳардаш нигаҳаш намекунанд, дар кӯча калон мешавад. вақте ки дар кӯча калон шуд, таълима аз кӯча меомӯзад, ай мактаб намеомӯзад, ай падару модар намеомӯзад, ай круг общения худаш меомӯзад бародар. любой бачаи кӯчата инами ту хондай, бугем ки чанд мактаба тамом кардагӣ, бира дар ҳамин бари бачаи кӯча бишин, бовар кун, агар чизе ки дошта боша ку инами нона ку ду тақсим мекуна, дар бараш боши агар ҳам нона тақсим мекуна, нимша тура мета, нимша худаш мехӯра. иҷада сразу бо нагӯем ки мисоли акаи хеле неста, значи дидагӣ нест ин бачаҳои кӯчара. ина ту хондагӣ тамом кардагӣ, соҳиби илми бачаҳои кӯчара мисол гап тана задестай, намедонӣ историяи бачаи кӯча ки ҳастай. агар ки так шабукоем бирем, оз так паноҳӣ мера дар ягон кафе, дар ягон ҷо мехӯре ки ягон кас яке набинам ки ягон коса шӯрбо бигирам, бигӯ ҳам хеле гапоро ҳам хеле ниатоқатӣ. бачаи кӯча ҳеҷ маҳал и кора намекуна. аммо як нона меёва, бо 4-5 рафиқе ки дар бараш ҳастай, дар кӯча калонҷагӣ аворо файрод мекунаву нона дилитса мекуна қати аваё. ира меган бачаҳои кӯча. ғамшам қати аваё мега, хурсандишам қати аваё мега, не падара мега, не модара мега, не бародара мега, ҳамин кӯча ҳам хелвай ба далша мисол гап шагат кардагӣ рафтагия. бисёртараш меғалтанд, мисол гап дар чиё, дар зоно, мисол дар лагерово, дар турмаво, дар чи бисёртараш меғалтанд барои чи, барои надоштана. ва ё ягон чи наметарсанд, охи не гармӣ, не хунукӣ, не ягон чи наметарсанд. ва ё ҳамаро дида гузаштагианд. ду таранги ту бори ҳами илмдоро мебиёнд, телтелшон мекунанд, мисол гап ягон кори воқеаро рӯй метиҳанд, ва ё медонанд ту дар берун мисол гап маишат мекунӣ. и ту фикр намекунӣ ки суроки вай буд мешава, сурок резинка неста, 5 сола, 6 сола, 10 сола мешина меброя, неким ки и там далша бифаҳм ки оқибати ту чӣ мешава. дасти одамаш дар нағалтӣ. барои авай бачаҳои кӯчара чақа нашин, бачаҳои кӯчара ҳар гап наген. бачаҳои кӯча дар ҳақиқат дар ҳамин озодӣ азоб кашидагианд, дар ҳамин озодӣ ҳамаро дидагианд. барои ҳамоқа ба бачаҳои кӯча кордор нашем бародаро. монешон ба ҳамон роҳаки худшон бираванд, монешон ҳамон коракҳои худшонро бикунанд, ягонта далези намекунанд. ягонташа надидам ки бачаи кӯча бирояд телефона бимона шуморо ақурашаб кунад. надидам бачаи кӯчае ки биброяд ягон лишни гап бизана. ягонта мол нашинидам, ягон ютубда ҳаста, ягон каса дидем ки бачаи кӯча ҳамин кора карда бошад. бечорот як телефони шикастагӣ доранд, тамоми возможностиро ба ҳавай мекунанд, тамоми возможностиро ликин намекунанд. не считая нужным, медонанд ки ҳамин кор барои вайро западлоай. намекунанд ҳамин корора. барои ҳамон қабл бачаҳои кӯчада кордор нашем бародаро. бисёрот менависем, ака бисёр тани аваёра мегирӣ, бисёр тани туремшикора мегирӣ, бисёр ман ҳақиқата гап мезанам. ҳамон азобу машаққате ки мо дидаем шумо набинен охе. оле бисёр кас меге ки ҳамуҷа ака ауе, мисол постоянно ҳамин ауешни ки хеле маънои ауе ягон чи бад неста. ауе маънеш арестантский уважение единственный. ҳамон арестантое ки ҳамаш ҳастанд, ҳамдигаришонро ҳамчун бародар уважен, ҳамхи ҳурмате мекунанд ки дар озодӣ ӯ хеле ҳамдигарита ҳурмат намекунӣ. ин маънои ҳавайра дорад. ягон гапи лишни неста. ӯ одамоеда ки бисёр ки сахтон мераса, ауешни ки мегӯян гап мезанен, мисол шумо метарсен, шумо ай ҳамин ҳаёт метарсен, ай ҳамин озодӣ метарсен, дурун авусу бимон, ай ҳамин озодӣ шумо метарсен. озодира ин хеле ба заявленинависӣ пеш мебарен шумо. ин барои шуморо нестай. бародарое ки ҳастанд дар ҳақиқат меган ака барои ҳамон зиёзишково, барои авоеу ҳамиё. ман шуморо ҳамата як бор дига такрор мекунам бародарҷоно, ин барои гардидса кардан нестай. мо гардидса намекунем ки мо шиштагием. мо бародарое ҳастанд гардидса намекунанд ки ба ё шиштагианд.
одамое ки мебироянд мегам ина ман фалон шиштагим наме чанд сол любой касет қатӣ гап мезанам любой кас ва ё сирхан па дар ҳаёт дар ҳамун дурунам ҳам хеле будагиянд дар ҳамун дурунам ҳам хеле сир гузаштагиянд дар ҳамун дурунам хушонам хеле мегиранд берун да мебироянд баъдам хеле хушона гапзан мегиранд ҳар кор мегиранд одами париядишни ҳеҷ маҳал намега ман мебиёяд тоқат мекуна сабр мекуна ҳамаша мисол гап дар ҳамун саволои додагӣ ҷавоб та мегирӣ манманӣ намекуна барои амуқа бародарҷоно ҳамин гапҳоро гап назанем чӣ видеое ки ҳаста чие ки ман мекунам мисол гап барои шуморо мекунам ки дар ҳақиқат бародароен ҳастанд азоб кашидестиянд то ҳозира дар берун даже як хеле бародаре биромадагие ки як падару модаранд вақте ки 10 сол чиш биромад ягон кас нигаҳаш намекунад бародари радноиштай мерава мисол гап нигаҳаш намекунад обиднай конечно одам морально дилшикаста мешава ҳеҷ маҳал нагӯед ҳамин гапҳоро ман намехоҳам ки як бародари тоҷики ман бирава ман хирсанд намешавам ки як бародари тоҷики ман мисол гап биширёнанд як бародари тоҷика ам дард азобои мо кашидем шумо накашен ҷавоноро ман ҳамата мегӯм занг мезанем бисёр акай ниҷа фалон чӣ мешава ман шуморо албатта ҷавоб метам не ки шуморо ман тавсия наметам ки бирен ҳамун кора бикунем номарда бикунем номарда ягон ҷоиш нест инсоне ки дар бораи миллата давлата тоҷикову ҳама гап мезана ва шуморо телтел мекуна вай худаш намекуна ухи барои амуқа ва ёда чӣ коре ки мекунед шумо ҳақ доред чақа нашин фақат дар ҳамин бародарое ки дар гирди банотонанд бародарое ки тоҷикове ки дар ҳақиқат муҳоҷирое ки ҳастанд муҳоҷиро мебиянд кори худшон мекунанд бечорако мегарданд мераванд лезид накунем дар видеои як аз бародари дига савол дода буд дар ҳамин бора дар борае ки медироен ҳамакаса ғамшон метиҳен бародаро накунен ҳамин корора ӯ инсоне ки мебироя ҳамакаса ғам метад бачаҳои рабатиягора ҳамакаса ҳам хел шумо ҳам метавонед бача ҷамъ шен ҳамакаса бизанед 4-5 одам медирояд нахӯ 4-5 одам 20 одам мисол гап гапзанӣ намона о як санги бизанед 20 санг мешад дар сараш сабаби сангзанитонам гап занем барои чӣ бовар кун ягон кас шуморо ягон чӣ намега оли бисёр ядата мурғиш биромада мега ки ака полностью ҳамин видеои ту дар бораи ҳамин криминалай одамо кӯдакҳоро нишон додеса ки кора кунанд кӯдакҳоро ман нишон додестам ки твори мурғҳоро бикунанд ҳамара не твори мурғҳода и положнай барои вайора барое ки ту гардидса мекунӣ заявление навистанда пеши амният рафтанда на колени ғалтиданда ту гардидса мекунӣ ҳамун амният айрӯи ту борин мардора ку хел безоранд фаҳмиди шуморо мард ҳисоб намекунанд шумо я шинирен дар пеши ваё яду бародаре ки мешиносиш айрӯи ҳавоё мепарӣ ту барои ваё як шинири бародаршон мегӯй лекин ваё шуморо шинир ҳисоб мекунанд одами париядиш ҳеҷ маҳал намерава арзу шикоят намекуна худаш мерава ҳамун корро мекуна зурат ки нарасиди я бародари дигата файрод кун бародарҷоно ман фикр мекунам ки тамоми саволотонда ҷавоб гирифтен ҳамун инсоное ки манманӣ кардено дар ҳамин боро гап задем ман бо як бор дига мехоҳам такрор кунам ки ҷавоное ҳастанд мисол дар телеграм мебироен худованд ҳамата нигаҳдор боша ман хеле хурсанд ҳастам ки хеле зиёд шидестем гапҳои шумо гапҳои дастҳои нера гап мезанед як хелша бовар кунед ман нав мешунавам и гапҳое ки шумо гап мезанед як хелша ман нав мешунавам бовар кун не ки ман хурсанд ҳастам ки шумо действительно аз души гап мезанед як хел инсоне ҳаста ки забон қатъи гап мезанад не ки дилда мисол гап кина зиёд ҳаста не ки маълумай ки инсоне ки аз души гап мезанад ва инсон маълумай инсоное ки манманӣ мекунанд мисол мебироянд гапҳои қабе гап мезананд мега акати хеле бачаҳои хеле нестай ман туда ҳамин қад гуфтанӣ ҳастам ки барои қатъи шогирдои ман не бародарои ман қатъи не подписчикои ман қатъи ту гап задан наметавонӣ гурда намекунӣ гап заданда барои чӣ ки дар ин канали ман фақат бачаҳои шер медироянд шербачаҳо шерзанако медироянд ту бори ин марғҳо тоқат намекунем мегирен порча порча видео мекунен мегирен ҳар гапҳоро мебирен мебарен мисол гап нишон метиҳен ва ё ҳам дурак нестанд ва ё ҳам нигаҳ мекунанд вақте ки видеоро порчаша мегирӣ мега ҳамаша биёр ки ман тамошо кунам дар бораи чӣ гуфтагиай барои ҳамуқа ту худат ки по жизни ҳамин петух ки ҳастӣ хиёле мекунӣ ки ва ёро ҳамин хелан тура гӯш мекунанд ва ё медонанд ки ту барои фоидаи худат гуфтаистай
видеоро мебарӣ нишон медиҳӣ, барои фоидаи худат гуфтаистае ва ё беақл нестанд. ту агар ки ҳайвон набошӣ, ту 5 сол 5 рӯз агар ҳамин корро ёд гирифта бошӣ, 5 сол ва ё мактаб хондагӣ, тамом кардагӣ, баъд кор кардагӣ анда амният. ту аввал ҳамҷаша сравнит кун, баъд бадав тарафи амниятат. просто ту як мирғӣ, дар ҳаёт ту як мирғӣ. Гардидса мекунен, видео мекунен, гардидса мекунен ки ман ҳамин корро кардистам. чӣ ман ҷавонора гапи чӣ қабеҳ задам, кадомша ман неправилни худ нишон додам. ман гапҳои гап задагиам ки барои дастойни бачаҳо, барои бачаҳои кӯча аст, барои бачаҳое ки худшонро дастойни мегиранд, нав шагат мекунанд ки кадом кор положенае барои вара, кадом кор положена нестае. а ту бори мирғоти ёра фаҳмида наметонӣ, ту тоқати фаҳмиданам надорӣ барои ёра. барое ки тура ҳамин чӣ хеле ки ҳақорат кунад, ту қабул дорӣ ҳамира. бародарҷоно, як бор дига дар бораи бачаҳое ки гап зада будем, дар бораи бачаҳои Язгулом. бачаҳои Язгулома як видеоро ма даравон кардем. ростига ман дар прямой эфир ҳар рӯзои шанбе прямой эфир мекунем, чақчақ мекунем. як видеоро ма дароӣ кардем дар бораи бачаҳои Язгулом, основной Язгулом. Неким ки баъд охирон да мега ки дар бачаҳои ҳамаи помириё дада як вайра инсон гуфтанда ягон ҷода туғрӣ намебиёяд. бугем ки як чорт биромадагиай, мӯи сарашто кифтошай, ҳамин тасбеҳ дар гирди банош кашола ё либосҳои дига миллата пӯшидагӣ фақат гап мезана. мисол даштномаҳои қабеҳшон мезанада дар бораи бачаҳои помириё, дар бачаҳои Язгуломӣ. мисол мега шумо дин надорен, шумо худо надорен, наъузубилlah гапҳои қабеҳ мезана. ака гуфтан дар бораи ҳамин чӣ гуфтанӣ ҳастӣ. ман мегӯям ки охи одами инсон, одами баақл и гапа гап намезана бародаро. вай худаш инсон нестай, вай як кончини одамай, ки ҳамин одамое ки пасмондаи мондагӣ ай ҳамаи чи ай ҳамин ҳаёт худаш уже халос ҳамин обиженияй. чумо меганда, чумо маънеаш человек морально обиженный. ин ҳам хеле инсоноай. дар ҳамун сафи паст ки намедона чӣ гуфтанша. вай яққати Язгуломиҳо шидагӣ нестай, дар хонаи Язгуломиҳо меҳмон шидагӣ нестай. бисёр гап мезана, бо паданалат гуфта гап мезанада. вай худаш ки ҳамун хеле инсонай. ту як бор бура дар хонаи як Язгуломӣ меҳмон биша, як бор дар хонаи якташ бура, дар хонаи як камбағалаш бура меҳмон биша, баъд ту он маҳал и гапа мегӯй ё ки намегӯй. агар худат савол метии нагда ки ту метонӣ ҳамин гапа гуфта ё наметонӣ. ҳамин хеле инсоное ҳастанд ки бовар куд, богем дар ман ҳамин хеле ҳурматшон мекунам, нет слов короче. вот я на коротко хочу сказать, чтобы нет слов. ай ҳама инсонои беҳтарин. дар бораи динам бовар кун, ҳар як шери мардам ки ба худо динам хелку таълимат метаҳанд. акид меброи ман ростига беҳад гапҳои як намуд гапҳои гап мезана. конечно вай ки дар дурай, ай Тоҷикистон дурай, ай Россия дурай, вай дар ин тарафҳо будааст. агар одами мард боша, агар ку як тарафи тоҷик бирава дар Тоҷикистон ин гапша гап зана, бирава дар Россия гап зана, Тоҷикистона бумоне майлаш хай, ку бирава дар Россия та ҳамин гапа гап зан. ҳар як номусдоре ҳастае ки ай таги замин пайдод мекунад. баъд он маҳал мефаҳмӣ кия Язгуломӣ, кия помиришо. барои мо бародароро фарқ нестанд, ҳамаш бародаранд. чӣ Язгуломӣ боша, чӣ помирӣ боша, чӣ ванҷӣ боша, кадоме ки набошанд, бародарои дастойнианд, дастойни мо ҳастаи уважение байни ҳамдигаримон. як хел дидта инам хеле мурғ медуроя, моро ай ҳамдигаримон дур мекунанд. барои ҳамуқа ай рӯям хеле мурғ шида, тамоми публикада бародарҷоно наген ягон гап. мода байни мода нестаи хеле гап, кулобӣ, ғармӣ, ромитӣ, помирӣ ва хеле гап нестаи. ҳамамон алҳамдулилло мусулмон ҳастем, ҳамамон дастойни бародаро ҳастем. ай ҳамин хел ҳастае ки агар ки як охи ин мурғ дидагӣ нестае ки мара чӣ бугум дига бародарҷоно, дар бораи чӣ бугум дидагӣ нестае. дар бари бародарои хел дастойни шидагӣ нестае ин мурғ. мада ягон проблемам шава, ягон чӣ шава, бародарои помирира занг мезанам. ман инҷа намехезум помир намерам. бародарои помира занг мезанам мисол. мада ягон гап хабар шава, ягон гап хабар фаҳмиданӣ шидам, агар занг мезанам бародарои клуба занг мезанам.
бародари ваҳдат занг мезанам. Ман намехезам, намерам ҳамиҷа. Вақт ратид намекунам. Вақт мисоли гап намерам қафои ҳами бихезам барам фалон ҷо, бихезам барам Аврупо, бихезам барам Россия. Дастойни бародаро дар уҷа ҳастанд. Ма ва ёро бародар мегӯям, барои чӣ ки мо дар связ ҳастем. Намегумш ки вай помирия колобия намекҷогия. Занг мезанем, ҳама вақт дар алоқа ҳастем. Ира меган бародарон, ина меган братва. Ту ай хелӣ ту хи як кончини одаме ҳасти ки ту ёро намефаҳмӣ. ин ҳами видеоро бирасонинаш барои ҳамон мирға ки ман мегӯям ки ба жизни дар ҳамин ҳаёт вай абижиняй. Дар ҳамин ҳаёт вай мразай. Кадом инсоне ки дар бораи дин гап мезана намедона, мисол кадом инсоне ки дар бораи сиёсат гап мезана намедона, ай пеши худаш гап мезана, ҳамин инсонҳо хатогии калон мекунанд. Яки неужели дар ҳамин Тоҷикистони калон 10 миллион одам як одам пайдо нашава, дина натуна фаҳмонда, ту бихези тумо бофаҳмонӣ ки фалони фалон хелай. барои ҳамуқа бародарои азгиломӣ, бародарои помирӣ кадомет ки ҳастен, худованд ҳамата нигаҳдор боша. Ай бораи айрӯи як мирғ ду мирғ шида мисол гап шумо ғамгин нашавен. Хеле мо инсонҳо дар дуруни худмон ҳастанд, бо ки дар берун ҳастай. Дар ҳамун дуруни Тоҷикистон ҳастай ки ҳамаи Тоҷикистони мо ба пеш мега, кори худша пеш бурда истай. Ол дар ҳамуҷа пайдо шидагиай. Тоҷикистон ба пеш мега, ай қафо мисол гап рафтомад дорад, дигар группҳое ки оли ҳастанд, оли аки бо иҷа группабозиро мо бас кунем. Ин мисол гап тарафи Аврупоро намегӯм, гирду банои ҳамсояро мегӯм. мо чили қатъӣ нишон натем, мумкин шумо худтон бифаҳмем гап дар бораи чӣ рафта истай. Ин ҳами Тоҷикистон ба пеш гуфта истай, гапа хабара гирифта, дигар ҷода передават карда истай. Ман як гап мегӯм бародаро, як чиро бифаҳмем. Мо амнияти мо мисоли гап армияи мо ҳастанд бачаҳо ва ҷавононам, ҷавонои ёшанд. Армия бачаҳои 20 солаанд, 20 сола то 25 мисол гап армия дорем. Алҳамдулилло, мисол ягон ҷои чиш нестай. Неким худо ай урз накуна ягон дар бораи Тоҷикистон як гап хабар шава, ай тамоми ҷои Тоҷикистон иншоалло ки дастойни бародаро ҷамъ мешаванд, мераванд ба Тоҷикистона, Тоҷикистони худмон защитат мекунанд. Он вақте ки бародаро ки рафтанд дар бари тоҷико ки истодан, ӯ солдатай, солдат маънош ие ки мисол гап бугӯиш ки бипарон мепаронад, бугӯи ки напарон намепаронад, барои чӣ ки вай солдатай. Бародарое ҳастанд ки мегӯянд ки чӣ хел бипарон, ива ай куҷо бипарон. барои ҳамуқа дар куҷое ки набошем, мо дар куҷое ки набошем, дар кадом давлате набошем, чӣ дар Амрико ҳастем, чӣ дар Аврупо ҳастем, чӣ дар Россия ҳастем, дар куҷое ки набошем, мо тоҷикем, иншоалло ки дар бари ҳамдигаримон ҳастем. ӯ кадоме ки ӯ фитнаандозое ки гапа гап мезананд, переобуватса мекунанд, ку мо ва ёда и гапҳо ҳеҷ маҳал дахл надора, барои чӣ ки гапта мегира, ҳамун ҷоша ҷои ҳам ки дар худаш вигд набудагиёра мебура, ӯ мега ки бес ки ниҷада и мардак дар иҷа хато гуфт, и мардак дар иҷа мирғ биромад, фаҳмидена, диденаш. вай намедонад ки худаш мирғай, намедонад ки дар Тоҷикистон, мо дар берун ай Тоҷикистон, дар Тоҷикистон ҳамсинфои ман аст, дар Тоҷикистон бародарони ман аст, дар Тоҷикистон хешу табори ман ҳаст. ту агар мард бошӣ, як қита тоқа фикр накун, ҳамаро фикр кун. Тоҷикистон гапа хабар шид, ту хиёл кардӣ ки ту дар иҷа спокойно зиндагӣ мекунӣ, ту худа дар худа савол бите. Падару модарат дар уҷа ҳастай, падару модари тура ки як кас ки резит кард, ту чӣ қита мард мегирӣ баъд? Ту иҷа шуда бавид кун. бародарое ки ҳастем, бачаҳои ҷавоное ки ҳастем, ҳама вақт хатогӣ накунем дар ҳамин ҷо. Гапҳои ҳамин хеле ҳар хел мирғоро нагирем. Ин ҳамин мирғо биромадагианд диденанд. Як касае оли ҳамин помириёву язгуломиё аё ҷудо бишава, бо дар байни кулобиёву ғармиё ёда медроя. иё худшон ҳамин хел кончини инсонҳо ҳастанд. дар иёра дар лобои кор кардан, шумо дар паложна ягон чӣ натарсем, ягон чӣ тарсидан дар кор несте. публика да не. оли ҳамҷад бо мумкин шояд ҳамон мирғе бибирояд бугӯяд ки бо ҳамҷад ҳам ёд дода истай. ман ёд дода истам ки ин мирғе ҳастай ки падару модари ту да лезит карда истай. агар ки ту камтарак ақлта кор бифармӣ, бародарҷоно, бахшиши зиёд, бахшише ки мумкин ки як хел ҷоҳош дар сахт рафта бошам, ай ҳамат бахшиш мепурсам. дар борае ки ҳамин инсон мада 3-4 видео роӣ кардем, рости гап якташ видеои дароз роӣ карда буд ки дар бораи ҳамин гап зан. бародарҷоно, ҳама дахл дорад, чӣ ҳастен, ай куҷое ки ҳастен,
дар тамоми ҷое ки Тоҷикистон, ман лично шуморо уважат мекунам, ҳастанд бародарое ки уважени байни мо ҳаст, байни мо хеле гап нест. барои ҳам шумо айрӯи як тамр ду тамр дилгир нашавени. хелио ин мирғҳо натсия надоранд, ёда фарқш нест. ин ҳамиё моро дар калазардо мефурӯшанд, бо гашта исм мебиёнд, бо даъё мефурӯшанд. барои ҳамуқа эҳтиёт бошед. баъд дар охирон амира гуфтани ҳастум бародарҷоно, саволи беҳад муҳим ҳастай, гапи беҳад муҳим ҳастай. камтар дар ҳамин гап аҳамият битиҳем. ҷавоное ки ҳамат ҳастем, ҳозир вазъият дар Россия беҳад сахт рафтест. эҳтиёт кунен худтона, эҳтиёт, беҳад эҳтиёт кунен. ҳар гап дар телеграмҳо надурен, группҳода мисол гап тамошо накунен. кадомед ки айфон дорен, беҳад эҳтиёт кунен худтона. ҳар гап ҳар хабар ҳамин шидестай. барои чӣ гапа ман гуфтаистам? бисёртар бачаҳои дуруна, бачаҳои Волгоград, Колона 26, зонаи 26, зонаи 24, зонаи 9 бачаҳои тоҷика беҳад ғам додаистанд. беҳад ғам додаистанд. як хелша гуфтаистанд ки маҷбур кардаистанд ки шумо бояд ҷанг бирем, бояд ҷанги мисол Украина бирем. кадомеш ки намераванд маҷбур дар шизо партофтаистанд шон. шизо гуфта штрафной изолятсия мегам дар дурун, дар онҷа партофтаистанд шон. бародарҷоно, шерои нар, худтона эҳтиёт кунен. ғарибо бисёртар ҳарчи нанависен, ҳарчи гап назанен. вақте ки дар дурун ин гап хабар ки шуд, дар берун бо свободняй, бо дар берун мисол гап легкои корошона мекунанд. фақат ба сари миллати мо рашидаиста. ҳамихел ҳаста, мегум ки бародаре ҳаста ки занг зад, мега акаҷон бовар кар даҷа гапҳои моро намегиранд. ҳамчун вай коркуни пулис ҳастай, ҳамчун коркуни амният ҳастай. ҳар кас кори худша кардаистай, неши худша задаистай. шумо эҳтиёт шен камтар. ҳар гапа ҳар хабар накунем дар телеграммотон, дар ютуб роен ҳар гап нагем. дар группҳое медуроен, группҳое ки провокаторанд, дар блогерои Россия, блогеро провокаторанд. дар бораи Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон ҳам хеле гап мезананд. вақте ки шумо мебироен мисол гап ҳар гапҳошон гап мезанед, шуморо топ мегиранд, запис мекунанд, баъд мегиранд дар группаи худшон мепартоянд. баъди вай дар группа комитет К меган. амира дар ютуб, дар гугл бизанед бироен, комитет К гуфта оид ба технология. инами телефона ҳамаи чиёра ҳамиёра полностью запис мекунанд. ту хоҳӣ нахоҳӣ ҳамин айфон дошта бошӣ, тамом ту дар хаб ғалтидагӣ. ин комитет К имина ба ҳамин кор машғуланд. баъд дигар мисол шуморо қапидантон беҳад осон мешавад. набироен блогерои Россияро чақа нашен шумо ё провокатори кончинян. агар ӯ қатъи гирда дошта бошӣ, ӯ қадил дошта бошӣ, ҳаст одама қабиданаш проблем нестай охи. ин хелкунӣ мисол гап туғурия. вақте ки публикада мебироӣ мекунӣ, инамо 4 каса чӣ гапа хабар шид, то ҳозир ҳамамон ғамгин ҳастем. ҳамун инсоне ки худша тоҷик мегирад, то ҳозир ҳамаш ғамгин ҳастанд. اون برادرایی که نمیفهمیدن نمیدونستن میبرومدن اول اخورت میکردن بعد آخرون فهمیدن که بخشش پرسیدن رنگ بیان نشوین دیگه. کم ترک احتیاط کنین بچو غریبو همه احتیاط شین. کدومی که آیفون دارین احتیاط شین. تکنولوژی درباره همین شما مرا گفت درباره همین کمیته گفتگی امتون این هر کنا میگه درباره سه حرفا شده درباره کمیته شده وقتی که گپ میزنی اتوماتیک ضبط میشوه. ما شما را میتونم که همین گپا را گپ نزنم نکیم که ما شما را میگم که برادران احتیاط شوین ای همیو مایلش یک از دو کس مونده بشوه قبول نکیم که هزاران آدم مونده نشوه. همین ضرری ما در دیگه کسان نرسن. شما احتیاط باشین. ندارین با بلاگرای روسیه در چورتا در مثال گپ ننویسین هر گپ چیشون نکنین ویدیوشون نکنین و یا خودشون پریچینه گفته استیان به پریچینه گرفته برده روی کرده استیان به پریچینه پاستافکا کرده استیان همه ملیسای خودمون میدونن بیچاره میگن که ما میدونیم که بسیارش پاستافکا رفته است نه که مایداس دیگه چی نمیبیاد در تریتوریای روسیه هستی ایرایود نبرو زاکون قطعی میگه وقتی که تو گناه را در همین دولت کردی
дар ҳамиҷа гуноҳта мисол гап дар гуноҳ мешинӣ, агар 3 сола додан баъд Тоҷикистон роид мекунем, ёки 10 солот метиҳем, баъди ба Тоҷикистон меравӣ. Барои ки ту дар ҳамун территория гуноҳ кардагӣ. ман фикр мекунам ки фаҳмидем ҳамара. бародарҷоно, худованд ҳамата нигаҳдор бошад. Ягон гапи пасту баланд задам, ай ҳамат бахшиш. иншолло ки пастарак сар мекунем, қайб бо видеоро кунем. ҳозир камтар кор ғалтидагай ростига барои авай дер видео мекунам. барои чӣ кор ғалтидагай не, ман мисол кам ҳастае ки корҳои бигем личности намешава. охи агар ки бигӯй ки ман ҳар рӯз видео кунам, ҳар ҳафта видео кунам, ин невозможно. барои амуқа ман ҳар ҳафта прямой эфир кардистам ки шумо қатъи гап занам, мисол гап ягон сухан дошта бошен, ягон вопрос дошта бошен, ягон савол дошта бошен, дар саволотон ҷавоб битуман, анде ки шумо зиқ нашен. шерои нар, худованд ҳамата нигаҳдор бошад. дар паноҳи Аллоҳ бошен, эҳтиёт шен. дар ҳаққи бародарое ки шиштагӣ ҳастанд, дар ҳаққи ҳамашон дуогӯ бошен. ҳамаш гунаҳгор намешава ҳеҷ маҳал. и ҳама ягон кас страховка надораин. барои ҳамоқа ягон бародари тоҷика қабидан, агар хирсанд нашен ки як каса қабидан. худованд ҳамата нигаҳдор бошад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва таъала ва баракатуҳ.